давоми хониши повести Одина. феврал ва марти 1917. аз аввалҳои моҳи феврали 1917 сар карда нолиданҳои аз ҳукумати подшоҳӣ, аз таҳхонаҳо, аз хонаҳои зеризаминӣ ба майдонҳои кушода даромадан гирифт. хиёнатҳои аҳли дарбор, гуруснанашинӣ ва ҳаннотии аҳли бозор, хусусан бо тиру дору, яъне бо ҷони одамон савдогарӣ кардани идораҳои ҳарбӣ ва вазири ҷанг ҳар ҷо ошкору гуфтугузор меёфт. бозиҳои мурдоркоронаи Распутин аз чашми ҳар гуна коргарону бесаводу деҳқонони пасмонда ҳам қудсият, покии подшоҳро афтода буд. дар мамлакат нон нест, пӯшокӣ нест, дору ва давое нест. дар сафи ҷанг тир нест, дору нест, милтиқ низ нест, касалхона нест. хоҳ дар сафи ҷанг бошад, хоҳ дар паси ҷанг, танҳо як чиз ҳаст: марг, мурдан. аз гуруснагӣ, аз бараҳнагӣ, аз бепаросторӣ мурдан. дар фабрикаҳо, дар заводҳо мурдан. дар сафи ҷанг бо дастҳои холӣ, бемилтиқу дору, дар дами тиру тӯпу милтиқ ва пулемёт мурдан. ин аҳволи умумӣ ба заводи пахтатозакунӣ, ки яке аз қиссаи мавзӯъҳои мост, низ бетаъсир намонда буд. дар ин ҷо коргарон аз гуруснагӣ, аз бадҳазмӣ, аз тиф ва аз варами шуш мемурданд. 4 марти соли 1917 буд. чарҳои завод бо губчак, гарданҳои хурдашуда, бо дандонаҳои судашуда ва бо тасмаҳои фарсудаи худ монанди идораҳои ҳукумати подшоҳӣ зур мегаштанд. як усто чархи калонро аз назар мегузаронид, як коргар ба гардани ҳамин чарх равған мерехт. як чинчӣ пай дар ҳам ба ду баст, ду смен кор карда пинак рафта, бо як чӯби ниморшнӣ ки дар даст дошт, тирҳои халоҷии пунбадона хоидаро пок мекард. ҳамин чинчӣ якбора як фарёди ҷонхароше карда ба даруни хонаи паси халоҷӣ афтод. устое ки чархи калон нигоҳубин мекард, мехост фуромада ба чинчии фалокатзада ёрӣ расонад. чоки либоси пеши даридааш ба дандонҳои чарх андармон шуда, худаш ҳам ба либоси худ ба чарх печида рафт. чарх ки аз ҳаракати оддиаш берун шуда бо зурӣ мегардид, тасмаро ки дар асл фарсуда буд канда партофт. нуги тасмаи кандашуда ба миёни коргаре ки ба гардана равған мерехт бархӯрда, ӯро ҳам ба кӯми чарх фиристод. ҳамаи ин ҳодисаҳо дар як дақиқа ва чунон ба зудӣ воқеа шуд, ки бонги фалокати аз тарафи завод задашуда бо фарёди ҷонхароши чинчии фалокатзада ҳамроҳ шуда, ҳавои як марши мотамро ба майдон оварданд. дар ҳақиқат ҳам барои коргарон мусибати сахте рӯй дода буд. дасти чинчӣ то оринҷ бо тири халоҷӣ хоида шуда, худаш ба ҳолати марг афтода буд. усто ва мардикори равғанрез бошад, онҳо фурсати фарёд кашидан ҳам наёфта, сар то пояи он реза реза шуда аз дунё гузашта буданд. дар ҳамин сехҳои завод кор хобид. коргарон ба майдони завод ғон шуда, ҷасади ниммурдаи чинчӣ ва ҷасади пора пора шудаи устову равғанрезро дар пеши ҷамоат гузошта буданд. митинг сар шуд. коргарон яке аз дунболи дигари ба болои тои пахта баромада гап мезаданд.
аз тартиби ҳукумати подшоҳӣ аз гурусначашмии зовудчӣ шикоят мекарданд. махсусан айби имрӯза фоҷиаро ба гардани хоҷаину директори зовуд бор мекарданд. дар ин бора яке аз устоҳо эзоҳ дода гуфт: ман 1 моҳ аст ба хоҷаин ва директори ӯ мегӯям, тирҳои чарх хӯрдашуда, гарданҳои кафида, тасмаҳо фарсудаанд. ба ин ҳол равондани зовуд хатарнок аст. ё бояд корро хобонем, ё асбобҳои нав ёбед. онҳо мегуфтанд: як асбоб ин вақт чанд сум меистад? вазифаи ту то мумкин аст кор фармудаи ҳамин асбобҳо аст. хатар магар нест фалокат шавад ҳам ба ту чӣ? коргарон ки то ҳол ба андак ҳаракати худ ба сари худ шофи полис ва тозиёнаи казаконро медиданд, имрӯз ба ҳар ҳодиса шуда буданд. онҳое ки монанди тапонча яроқҳои оташбори пинҳонӣ доштанд, бо худ бардоштанд. касоне ки яроқи оташбор надоштанд, хоисикҳо оҳанпорчаҳоро ба даст гирифта мусаллаҳ шуданд. ба муқобили ҳуҷуми казакон ба дарвозаи калони зовуд тойҳои пахтаро чида шинак бастанд ва ба дарвозаи хурд посбон гузоштанд, ки дарояндаву барояндаро тафтиш мекард. зовуд намуди майдони ҷангро бо худ гирифта буд. митинг давом мекард, аммо на аз полис ва аз казакҳо асаре набуд. ба ҷои онҳо аркони ҳукумати маҳаллӣ бо либосҳои фуқароӣ ва аъзои идораи зовуд бо гарданҳои хам ба пеши коргарон омаданд. инҳо ба долой даф шав нест шавед гуфтани коргарон нигоҳ накарда ба гап даромаданд. назар ба қавли онҳо ҳар коре ки то ҳол дар ҳаққи коргарон шудааст, гӯё ба хоҳиши шахси подшоҳ будааст. имрӯз ки подшоҳ бекор шудааст, зовуд барои коргарон ҷаннат мешудааст ва онҳо бо расондани ин мужда ба коргарон худро бахтиёр мешумурданд ва ба ин муносибат коргаронро аз сидқи дил табрик мекарданд. дар ҳақиқат ҳам хабари бекор шудани подшоҳ, ки сабаби кушода шудани дари саодат барои коргарон аст, шоёни табрик буд, ки ин хабар митинги нафрату норозигиро ба намоиши шодӣ бадал кард. маҷлиси мотамро маҳфили тӯю суруд гардонид. ҳодисае ки имрӯз дар зовуд воқеъ шуда буд, хурдтараки он ҳодисае буд, ки 3-4 рӯз пеш аз ин, яъне 27-28 феврал ба ҳисоби кӯҳна дар Петроград рӯй дода буд ва оммаи меҳнаткашони Петроград ба ҷонашон расида интиқом гуфта ба кӯча баромада буданд. аскарон ки ҳукумати подшоҳ аз он ёрмандӣ мехост, ба сафи коргарон ҳамроҳ шуда ба муқобили ҳукумати подшоҳ бархоста буд. думаи давлатӣ ки ба ҳар восита бошад ҳукуматро ба дасти худ нигоҳ доштан мехост, подшоҳро аз тахт фуромада эълон карда, худ ба роҳбарӣ гузашта ҳукумати муваққатӣ барпо кард. аъзои думаи давлатӣ аз эсер Керенский гирифта то кадет Милюков ва бонархисти сиёҳдил Гучков ба ин ҳодиса ҳамроҳӣ карда худро ба назари омма инқилобчӣ нишон додан мехост. ин воқеа дар вақту соати худ ба Туркистон маълум шуда бошад ҳам, ҳокимҳои он ҷо то табар омадан кунда меосояд гӯён ин хабарро махфӣ нигоҳ дошта, 1-2 рӯз бошад ҳам дабдабаи ҳукмронии худро давом кунонидан мехостанд. оқибат офтобро бо доман пӯшонидан мумкин нашуд. хабари аз тахт фуромадани подшоҳ чун офтоб ба назари ҷаҳониён ҳувайдову намоён гашт.
4 март ҳокимони Туркистон ҳам хабари бекор шудани подшоҳро ба мардум расман эълон карда, маҷбур шуданд ки ба шодионаи умумӣ худро ҳамроҳ нишон диҳанд. аз ин ҷумла аҳли идораи зовуди мо, маъмурони ҳукумати маҳаллӣ ин ҳодисаро ба коргарон хабар дода, ба теғи ғазаби онҳо ки ба муқобили худашон меҷӯшонид, оби сард рехтанд ва бо ин ҳила аз интиқоми коргарон ки ба пеши чашмашон намоён шуда буд, муваққатан ҳам бошад, гиребони худро халос карданд. коргарони зовуд ба ҳолату тантанае ки ба монанди он рӯз аст, байроқҳои сурхи инқилобро бардошта ба намоишу шодиёна баромаданд. суханварони оташзабон муқаддимаеро ки дар боло ин фасл ёд кардем ва пеш аз афтодани ҳукумати подшоҳӣ, ин суханон танҳо дар хонаҳои зеризаминӣ ва дар мобайни ранҷбарон махфиёна гуфтугузор мешуданд, бо шарҳу иловаҳо мегуфтанд ва ба ҷисми афсурдаи коргарони мазлум рухҳои инқилоби онҳоро медамиданд. синфи ранҷбарон ва шодиёнаи имрӯз дар кӯчаҳо бо як овоз суруди озодиро месуруданд. эй ситамдидагон, эй асирон, вақти озодии мо расид, муждагонӣ диҳед эй фақирон, дар ҷаҳон субҳи шодӣ дамид. то ба кай ғусса хӯрдан ба ҳасрат, баъд аз ин шодмонӣ намо. бас ҷафо, бас ситам эй адолат, дар ҷаҳон ҳукмронӣ намо. интиқом, интиқом эй рафиқон, эй ҷафодидагон, эй шафиқон. баъд аз ин ҷаҳон ҳукмрон бод, ранҷбар, барзгар, ботифоқ. хуни мо шуд ҳадар рӯзгорон, бар муроди дусе нобакор. бар муроди дили дӯстдорон, ҷони ин нобакорон барор. дар ҷаҳон зулми золим намонад, ҳам ҷафо, ҳам ситам, ҳам нифоқ. дар ҳама шаҳди шодӣ чашонанд, ранҷбар, барзгар, ботифоқ. интиқом, интиқом эй рафиқон, эй ҷафодидагон, эй шафиқон. баъд аз ин дар ҷаҳон ҳукмрон буд, ранҷбар, барзгар, ботифоқ. ҳар ситамгори дун хӯраму шод, солҳо ҷоми ишрат чашид. дар шаби тираву ҷавру бедод, ҳар ситамдида меҳнат кашид. оқибат офтоби адолат бар сари бенавоён битофт. аз ҷаҳон нест шуд зулму зулмат, мустабид дар ҷаҳаннам шитофт. интиқом, интиқом эй рафиқон, эй ҷафодидагон, эй шафиқон. баъд аз ин дар ҷаҳон ҳукмрон буд, ранҷбар, барзгар, ботифоқ. фарзанди одам дар 2 рӯз дӯстону дилбастагони худро зиёдтар ёд мекунад. яке дар рӯзи бадию ғамгинӣ, дуввум бар рӯзи хурсандию шодмонӣ. одинаи мо ки дар рӯзҳои одиву муқаррарӣ лаҳзае аз ёди дилороми худ гулбибӣ фориғ набуд, дар ин рӯзи фирӯз ки бо умумии ранҷбарон ҷашну шодмонӣ менамуд, 100 чанди аввала маъшуқаи худро ёд карданаш табиист. вай мехост ки ҳарчи зудтар ба ватан бозгардад ва ин воқеаҳоро ки боиси шодмонии одамӣ шудааст, ба маҳбубаи худ ҳикоят карда, ӯро ҳам аз ин иди саид баҳраёб гардонад. танҳо бинобар баста будани роҳи кӯҳистон аз ҳуҷуми барфи зимистон ночор мунтазири фурсат шуда ва чашм духта буд ки зудтар тобистон расад, роҳ кушода гардад, то ки бо аввалин кофилаи равандагон ҳамроҳ шуда азми сафари диёраш намояд.